Ай пеш алош гарм. Оҳ, оҳ. Кани чи дига хеле монем? На. Чуш монем? Ира да таш чу монем, чи хеле кинем? Монем, монеш. Монеш чи? Оҳ, оҳ. На. А? Всё. О, чи хел шид ба? Бачако чи хела? Я чашемуш. А? Э, меғалтони чи қапида? Меғалтони. Дамо чи монаш? Сухт дастам баҷон. А бача баҷон ки дастам сухт. Ана, ана, молодец. Всё? Дастам сухт. Охо-хо. Яки нағалтам уже. Поднимай. О, молодец. Аю пора надо. Подожди, сейчас у меня сгорит. Вот все, все, все хорошо. Бачако, хеле ки гуфтем, тандир кабоба як бичашем. Корчара бра биё. Ра корчара биё ку як санҷемаш. Мазаш чӣ шуда? Рафтем бо рости гап. Я обозичакем. И даиҷа ҳавзи калон будай. Я обозичакем. Гуфтем гишнаша камтар баъд жарков хӯрдан тандиря баъзо бихӯрем. И сипсия шудаге шумо фикр накунед ки и сӯхтагӣ аст. Ҳамун кетчупай ку, кетчуп, майонез, приправа мегем. Ҳамаи ҳамура ки дар танаш шакдем вай намемона ки гӯшт бисӯза. Бачаако, айгиҷош чашем? Чӣ дорад дам кардӣ? О, месӯза, э? Чӣ рак мехапӣ? Рак? Қалданаш. Наметонӣ. На ба дохил. Ҷоша намедонӣ. Бо тра барем. Дай чашидаш ҳам намешава. Бе дар дараш партемаш. Ай гармиша ҷурат чашидаш намешава. Не ки дар ҳақиқат гӯшт пухта боша. Нигаҳ кунед. Худтон нигаҳ кунед, вақти корчара бар танаш медавонӣ, худаш бридагӣ мешавад, худаш ҷидо мешавад. Ҳамин сабаб мо мефаҳмем ки гӯшт дар ҳақиқат тайёр шудагӣ аст. Тайёр шудагӣ аст. Кам дараги дига мемонемш ва пурагӣ тайёр шава. Оз мебинем чӣ гапай охи дарунаш да. Охи дай қалов ай ҷо ҷим бида мешава. Гуфти ҳамун бародармон ки дар комментария навист, меҳнат кардӣ ош шава. Дар ҳақиқат вақте ки меои худат мепазӣ, дастута сия мекунӣ, ранг бута, ҳама приги гов мешавад, гуфти гапо. Баъд мефаҳмӣ. Хубе, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ана. Марҳамат кас тамошо да. Я тандир кабоб мегам. Тандир кабоби шерроне буд, тандир кабоби паланго. Ин тандир кабоб нест, бародаро. Агар шумо будем ки чи дар комментария нависед. Чанд дарак хом аст. Ина гӯшт хом аст, пухтагӣ нест. Барои ҳамин мо саросма намешем, алова нигаҳ мекунем. Ба ҳазур алова нигаҳ мекунем ва мепазем. Хом аст гӯшт. Барои ҳамин алова камтар бо баланд мемонем. Дидем бародарони азиз, дар гармӣ тандир кабоба кардан якумаш намира кардани тандир кабоба ё сих кабоба, дуюмаш дар пеши алов гармӣ истодан, сеюмаш ждат кардан ки кайрам мехӯрам. Шербачо класса фаромӯш накунем, бари самбои ТВ Екатеринбург. Рафтем уҷа.